Ассалому алайкум, дӯстоне ки ин дам маро тамошо доранд. Камтарак шояд ки дертар даромада бошам. Дертари майлиу ман камтарак аз хотирам баромада гӯем мешавад. Саҳар мекунам, гуфта будам анонс, чтобы ҳама фаҳмад ки имрӯз прямой эфир аст, лекин накардам. Дигар ба 1 соат мондан шаяд дар муддати 1 соат мондан эфир карда эълон пахш кардам ки эфир карда мешавад. имрӯз эфир карда мешавад. Ба фикрам имрӯз ҳама дар разборҳои сахте ки ҳар рӯз баргузор мегардад, дар ҳамон разборҳо ҳастанд ва одам хеле кам медарояд. 20 кас, 30 кас, 40 кас медарояд, барои чӣ бештар аз 200 кас, 300 кас то 500, 600 нафара шуда мегузашт. бародарон, инак шурӯъ мекунем пахши мустақимро. марҳамат дароед, ба дигарон расонед. Шояд ҳамин чанд нафаре ки медарорад як бор гирифта падилитса кунед, агар як бор бигиреду падилитса кунед, агар чӣ мешавад? Бахшиш одамомо зиёд шояд ки шавад. Одамҳомо бояд шояд ки зиёд шаванд ва ба суолҳои худ ҷавоби худро бигиранд. Дар бораи укази наве ки буромад насиб карда бошад рӯзи ҷумъа бо мо суҳбат мекунем. Ҳамин солро мо хотима мебахшем. Рӯзи ҷумъа ҳам ба фикрам рӯзи ҷумъа ҳам ҳамин сол мешаваду намедонам чандум. Имрӯз агар 27 бошад 31 мешудааст рӯзи ҷумъа. инак шурӯъ мекунем. Як ним соате бо шумо ман мешавам, ним соат 40 минуте бо шумо мешавам. Ман мехоҳам ки оз телефон ҳамун 0405 ки шумо дар экранҳои худ дида истодаед, ман гирон кардам. Шумо метавонед ки ба занг задан шурӯъ кунед. каме дар бораи гирифтани чӣ сар мекунем, гирифтани инн гуфта мегузарам. дар бораи инн гуфта мегузарам. Иннро чӣ хел мегирем? Бисёри одамое ки мебиёянд инн кардани иннро шумо ҷое ки чӣ мекунед, ҷое ки зист мекунед, регистратсия мекунед. Аммо дар ҷои зистатон ҳар як раён ба худаш як налоговый дорад. Мисол дар раёни ман зиндагӣ мекунам, налоговый номери 23 ҳаст. меред дар он ҷо якта заявление менависед. аз шумо мисол перевод паспорт лозим мешавад ва регистратсиятон. перевод паспорту регистратсия якта заявление менависед. аз заявление пас аз як ҳафта меред инн мегиред. барои чӣ ки ман ин гапа гуфта меистам, зиёде якун барои инн гирифтан шумо 1000 сум, 2000 сум шумо месупоред через тариқи пасренико ки мегиред. барои ҳамон худ вақтатон ки вақте ки шумо нав мебиёед, вақтатон хеле зиёд ҳаст, ҳоли патент гирифтагӣ нестед, ҳеҷ не як равед худатон ҳаракат кунед, ягон мушкилие надорад. ҳамун заявлениям ягон мушкилӣ надорад. Абразец аст, фақат ному фамилияи ҷоша алиш мекунед, ному фамилиятон алиш мекунед, халос. барои ҳамун бародаро ин як чизи муҳим буд ки охирон вақтҳо чӣ шуда истодааст. бисёр муроҷиат карда истодаанд дар ҳамин бора. баъд як проблемаи дига ҳамин аст ки бародарон, хоҳарон, чизе ки шумо чӣ мекунед, ному ва насаби худро иваз мекунед. албатта ин дар қонуни Тоҷикистон дуруст мебиёяд. вақте ки шумо ному насаби худро иваз мекунед ва ин ҷо бармегардед, Русия мебиёед. вақте ки Русия ки омадед, шумо аллакай қонуншиканӣ мекунед. ман ба онҳо гуфта меистам ки аз ин ҷо депортатсия ё запрет шудагӣ ҳастам. танҳо ба онҳо гуфта истодам. бисёр одамҳоя чӣ карда истоданд, дастгир карда истоданд. хусусан мебинанд ки паспорти нав дорад. ҳатто хоҳари манро ҳам где-то 1.5 соат дастгир карданд. гуфтанд ки паспортата нав кардагӣ значит ягон касяк кардагӣ. инак мегузарем ба зангҳо. алло. да. ва алайкум ассалом. бахшиш, якаме савол доштам.
Ротимда, то есть он зам дорум, удар дорум, я як дохтар катишинов шидам, аж да сола, той би як дохтарча шидам, маметону ки да венже спорум, ане тарек чхел кадом когозо лозиме ки венже да спорум. нигоҳ кунед, агар духтарчаи шумо ба номи шумо гузаштагӣ бошад, установление отцовства гирифта бошед, фаҳмидед? Спокойно мебаред, месупуред. Ҳамун документҳо ягон ҳичи зиёдтӣ документ лозим нест. Аз шумо якта паспортатон, паспорт, мигратсионная карта, регистратсиятон лозим мебиёяд. Аз духтур мегузаред, 5000 месупуред, заявление пур мекунед. Ҳамун чизои духтаратона, номаш чӣ буд, ҳуҷҷатҳои духтаратона мегиред, нотариальное заверение мекунед, мегиред, мебаред. Тамом ҳамин 7-8 документ лозим мебиёяд тамом барои ВНЖ гирифтан. гӯш кунед, бародари азиз, шумо метавонед ки зан дошта бошед ва аз 100 духтари дига яктаи бача дошта бошед. Ин ягон ҳичи надорад. Дар ин бобат ягон чизе нест. Ба ҳамун ҷое ки учёт шудагӣ аст, регистратсиям рафтам, хостам ки бупурсам, касим гап наздам, ба гуфтам не, вай, шумо ҳатто зан дошта бошедам ҳеҷ гапе нест, охе, ҳеҷ гап нест. Ба номи шумо одам зан доштан маънои онро надорад ки мисол дига фарзанд намекунад аз дигар кас. Ин ягон ҳичи, мисол дар ҳудуди Русия ягон дарҷа ҷиноят ҳисоб намеёбад, охе. иш бо як сухани дигар ки и дахтар мо закс надорем, бахши закс надорем. Ман фаҳмидам. ҳеҷ гапе надорад, охе, ҳеҷ гапе надорад. Ягон проблема нест дар ин бобат. Значит, маме когозои лозимӣ, яъне паспорт, чизи материалские, ҳамн дахтарчаро бигирем, дар доктор бигузарем, ҳамаш додем, қабул мекунам. Ягон проблем нест. Ягон проблема нест. Шумо регистратсия фақат дар хона кунед. шумо гапа нафаҳмидед. Дар хона кунед, хеле накунед ки дар ҳаво бошад ки ин кадом юридически адресҳое ки аслан вуҷуд надорад тариқи посредникҳо. бисёр хуб аст, ҳамхеле кунед мешавад. фақат ҳуҷҷатҳоятонро, ҳуҷҷатгузориро мисол дар худи сахарова кунед. Заявление, духтур мегузаред дар сахарова, ҳамаша дар сахарова кунед. шумо дар куҷо супориданед? Аҳа, маълаш, фаҳмидам. майли, хай, шумо ба барори кор бахтатон атиҳад султон шавед. майли, дуо бошад. ва алайкум ассалом, Рома Тенгуша. бародаро, аз шумо хоҳиш мекунам ки чӣ кунед? нависед. Нависед мегӯям, занг занед, нанависед. ин қадар нависед, аллакай ман ина ҳозир хеле ман хонам, ҳам ҷавоб диҳам, ҳам хонам, ин фурсати хондан намешавад. Ва алайкум ассалом ба ҳама он дӯстоне ки саломроӣ карда истоданд, равон карда истоданд. марҳамат, занг занед, ба зангҳои худ ҷавоб бидед. 81 67 охираш. вақти занг задам шумо чӣ кардед? занг задед, бароям зангатонро такрор кунед, насиб ман ба шумо ҷавоб медиҳам. баъд ҳамин чизе ки ҳозир ҳамин бародар савол дод, мегӯяд ки ман зан дорам дар Тоҷикистон, ҳеҷ гап нест, ман ина никоҳ кардам. ин гап дар бораи зани шумо рафта наистодааст. шумо духтарака гирифтагӣ нестед, дар бораи ин рафта истодагӣ нест. шумо фақат тариқи фарзанди худатон ҳуҷҷатгузорӣ мекунед. алло. ва алайкум ассалом.
چی پرسیم اکا؟ бошад او اندادرمون یا هفته deportasyon kırılan Venezuela çıkarım yani 5000 штраф میکنم. выдворение вид на жилье не هر کارش کردم خیلی دادیان گفتن همین قصد برو سی یکم برو یا ماسک اگم رو شازه کم مثال ویکنه همو deportasyon. барои чӣ депортатсия кардан دکمه نداشته. вообще документ надошт نه میگه کارتل خوب بوده میگن اومدن کارتل میگه رفتن. ягон хел документ надошт یگان خیلی دکمه نداشت. вай мешавад мисол абжалот кунаду агар накунад агар абжалот 10 рӯз ки гузарад бояд ки 5 рӯзи дига дода мешавад пас аз вступлением закону силу бояд ки тарк кунад русияро همیشه کامل چه شما مثلا اگه مدام باشه مثلا مدام پولم نداری. не ман жалоб карда метавонам бародарҷон ман жалоб карда метавонаму лекин вай жалоби бефоида мешавад фақат муҳлаташ камтар зиёд мешавад камтар бисёртар мегардад سراغ با همین سراغ می دیگه میتونم. не ман мисол жалоб мекунам то суди оянда шуда нушад ин мегардад мисол как минимум шояд 1 моҳ 2 моҳ 3 моҳ гардад خیلی مالی خوب برادرجان ما خواهید اگر بعد از برنامه من به شما زنگ میزنم مالش دیگر آدم‌ها در تلفن زنگ میزنن جواب میدن برنامه شما زنگ زنن مالش باشد کوشش هستو الو الو و علیکم السلام توزی خوربرازورای تشکر акаҷо ҳамин чиза пурсам ҳозир ютуб дарондум бинам прамо эфир карда ҳозир ҳавея ботам пурсам бошад акаҷо ҳамин мегум ҳозир модарам омдагӣ тоҷикистон хоб паспорташа дута ҳарф дута буква кушкарагӣ ҳисоба дута бе қоидаш ба якта бе шидашта кур дута бе ҳай ҳамин миграсиони ҳамаш ба калонашвам нишон диҳам маҳаллашвам нишон диҳам короче чанд та гап мезанад инаш мегӯд ки перевод кунӣ мешанд мегӯд инаш мегӯд ки асосо рафта шоба типа навкарибё ҳамин шикара накока бародарҷон нигоҳ кунед да он кас барои гражданство кунӣ омадан не нигоҳ кунед агар хоҳед ки паспорт кунед бояд ки паспорти модаратона иваз кунед ивази ман уже пасорса гавзана карги соба пага мерому аде гуфтам ҳамин ҳақиқӣ мешад ё биёро марказ мекунад не бародар нигоҳ кунед да вақте ки шумо ба пасорсане консулгарӣ муроҷиат мекунед консулгарӣ муроҷиат мекунед он ҷо ки кардан ки додан охир албатта ин корхонаи давлатӣ аст хеле ҳақиқӣ мешавад баъд вақте ки шумо алиш мекунед мебаред ҳамн мигратсиониам алиш карда метавад регистратсияи мигратсиониам алиш карда метавад баъд пас аз он шумо метавонед ки ба ҳуҷҷатгузорӣ кунед не барои ин отказ намешавад агар шумо ҳамаша қонунӣ кунед агар консулса ба кала гирад ки дар ҳақиқат як ҳарфаша зиёдтӣ кардагӣ мо ислоҳ мекунем ишта тамом халос бародарҷон гӯш кунед аввал перевод аз нуги сӯзан мегузаронанд ё перевод меревод ҳеҷ намешавад не ва перевод кардан ки ҳамон ҳарф мебиёяд ҳамде ҳама коротон бихел намешавад охе ва ҳарфи б даамон ба забони урусӣ ҳам ҳаст агар мисол ҳарфи ж ҳамхе ҳарфи ж ҷ кати ҳамхелӣ мешуд агар он вақт мегуфтем перевод кунед мешуд ҳозир шумо мегиред ҳамина метед ҳама ҳамхелӣ каша мешавад меравад фаҳмидам шумо ака не просто ӯзе медоне ӯзе начальник миграцион служба мегӯд намешавад бу аввалаш ҳамон приём мекардагӣ мегӯд ки мешавад бояд перевод кунад агар охи шумо бинед да перевод чӣ кам ба мегӯед ки ҳамина гиро а я б нависта тедама мисол да
намешад охи намешад ҳама каша карда чӣ мекунед агар карда бош консулгари тоҷикистон вакала гирифта бошад ки ман действительно ба шумо карда медиҳам мешавад накарда бошад намешавад мешавад марҳамат равед кунед пас биёед тамом але худоистон ҳамхеле бисёр ҳуҷҷатгузорӣ ҳамон вақте ки ҳуҷҷатат дар тоҷикистон мегиред аз тоҷикистон шумо бояд ona ҳал кунед мушкилиётона яъне ҳамон ҳарфое ки зиёдтӣ мешавад ё дига хел навишта мешавад аз худи тоҷикистон шумо ҳал карда биёед аз худи тоҷикистон ҳал карда биёед на ин ки инҷо омада ҳал кунед мушкили инҷа ки омадед ба дигар ҳалкуниашам бисёр мешавад корашам бисёр мешавад давоҳашам бисёр мешавад бахшиш ман мубориз ман банд ман прямой эфирман баъд мекушом бахшиш зиёда шуд ҷиянам чӣ кардааст омадааст ҳамин нуқтае ки ман ба шумо гуфтам ки мисол пересечени границы чӣ кати кунед қонунӣ кунед ба ҳамин хеле аҳамият диҳед барои чӣ ки ҳозир аз сарҳадҳо аз аэропортҳое ки вақте ки шумо паспорти нав гирифта мебиёед паспортатон нав аст ва номатонро иваз кардаги ҳастед дар ҳақиқат тамоми базаҳо кати проверка карда истоданд тамоми базаҳо кати проверка карда истоданд вақте ки проверка мекунанд шуморо дастгир мекунанд ва аз дига аз нав ба тоҷикистон равон мекунанд баъд каме ҷиддӣ нигоҳ кунед пеш аз омадан ки чӣ набошад шумо ягон хел запрет надошта бошед агар мисол запрет дошта бошед агар дигар ин ҷо даромада наметавонед зеро ки аксарият ҳамхелин як рафиқи худи манам як аҷоиб шуд рафиқи ман омад ман вая тафтиш кардагӣ будам моҳи июл тафтиш кардам вай охири август омад вай август омаду омад гашта қапидан гуфтанд ки ту запрет мондан пеш омадан тафтиш карда биёед бароям гашта обратно равон кардам гашта моҳи сентябр амнистия шуд 8 сентябр бо аз дигар кушоданд бо як бор дигар запроси официально кардагӣ будам пас аз он запроси официально кардан бо ҷавоб доданд ки мо запрети вая кушодагӣ ҳастем барои пеш аз омадан ҳамин як рӯз ду рӯз пеш хубтараш як ҳатто ҳамон рӯзи омаданам проверка кунед бисёр хуб буд барои чӣ ки сарсон намешед барои бо оли қонунҳои нав баромаданд айна қонунҳое ки дар бораи укази нав баромадагӣ аст ман дар ин бораи указ шояд ки ягон видео кунам ё ягон чиз карда гузарам чӣ мегӯянд як бори дигар эфир кунем эфир агар скорее всего рӯзи ҷумъа галта агар рӯзи 31 мешавад ҳама ба ҳамон кору бори зиндагии худаш шояд ки шавад ва ҷашни иди соли нав бошад аксарияти мардум шояд ки нашавад эфир рӯзи ҷумъа ман мебинам кани рӯзи ҷумъа кадом рӯз мешавад рӯзи ҷумъа дар ҳақиқат 31 мешудааст рӯзи ҷумъа дар ҳақиқат 31 мешудааст шояд ки эфир нашавад лекин ман гуфта мегузарам дар бораи ҳамон дар бораи указе ки баромад укази нав каму беш чуқуртар шинос шавам ҳамон гуфта мегузарам ки кадом навигариҳо ҳаст ҳадди ақал як видеое карда мегузорам ки кадом навигариҳо бояд чӣ корҳо карда гузаред чӣ хеле шуд ки бо як занг омад як занг не бародаро илтимос бародарҷоно илтимос 50-80 касе бошад агар чӣ накунед сос равон накунед ман аз ин тараф занг зада наметавонам ба шумо вақтовар додарҷон дар бораи
барномаи гузашта барои персикати граница гуфта будам ба шумо мехостам Молдовия равам. Якчанд бародаро гуфтанд мери бояд 3 моҳ истода дар онҷо хулас метавонӣ туда оборот нагирӣ. Агар шумо нигоҳ кунед муҳоҷир ҳоли ҳамин сол тамом нашуда рафта биёед, агар мешавад меред сразу мебиёед, работа нависта мебиёед ва патент месупоред ва худатонро эҳтиёт кунед то баромадана патент баромаданро патентро ки гирифтед шумо метавонед ки ба ҳазур гардед. Аз рӯи қонунгузории Русия правила 90-180 ҳаст ва одамое ки частни медарон бояд ки 90 рӯз дар инҷа бошанд. Агар 90 рӯзи дигар бояд ки ин хокро тарк кунанд. Одамое ки коркати омадагӣ ҳастанд, кор мекунанд, онҳо бояд дахл надорад, кор мекунанд, медарон, бо работа гуфтан мебиён. Дар инҷо дахл надорад ин кор, ба одамои корӣ дахл надорад. Ҳамон 90 рӯз истодан дигар визитое ки мешавад, мисол ҳамон визите ки 90 рӯз шумо частни карда медароед, бояд ки 90 рӯз ки гаштед, бояд ки аз хоки Русия 90 рӯз берун бошед. бахшиш бародарон, дар шояд тахтахи дар омода истодагӣ бошад. Як ҷиянаки хурдакак доранд. Имрӯз ман заведующи десад да ман супурда рафтагӣ ҳастанд. дар пушти дарро қулф кардагӣ будам, як хони ҳамсоя рафта як каме бозӣ кунад, гуфта аллакай омадааст, агар ягон саволҳо бошад марҳамат навишед, ҷавоб диҳед, агар набошад, агар ман равам аз паси кӯдакбонӣ шавам. ташаккури зиёд муҳоҷир, ташаккур Акмал, ташаккур ва алайкум ассалом ба ҳар яки шумо. ба фикрам ба WhatsApp занг зада нашуда истодааст, хеле пропущенӣ истодааст. Пропущенӣ занги шумо намода истодааст. Ё интернети шумо ё ягон заифӣ дорад, ё интернети ман ягон заифӣ дорад. мардум хеле кам шуданд дар эфирҳо, хеле ва хеле кам шуданд, зеро ҳамин мардум ҳалҳалаю балебалаи мардуми худам очиқи ҳамин ҳалҳалаю балебалаи ҷангу ҷанҷолро дӯст медоранд. ҳамин медарон ки эфирҳои мухолифин кати ҳамоно баҳсу мунозираю ҷангу ҷанҷолу як касаи хеле баъд ягон чизе ки дар кор шуд баъд мегарданд чӣ кор кунем, ба кӣ ёвем, баъд занг задан дар кор, аз кӣ пурсидан дар кор, пешупа фирефтаи мардум бисёр ҳам хеле фирефта мешаванд. як мисоли оддиро гуфта мегузарам. Як бародари худамон, бародари тоҷики худамон назди ман омадагӣ буд. Як мигратсионная карта гум кардааст. Пеши юрист рафтааст, юрист 20 000 рубл пурсидааст. вақте ки 20 000 рублро пурсидааст, 20 000-ро додааст, бо мигратсионная карташа як гирифта натавонистам, бо гуфтааст ки 10 000 дигате мо мерем мегирем медиҳем. анакун бубинед ки барои як мигратсиони 30 000 рубл шумо просто меред мигратсиони, якта ариза менависед, худашон мегӯянд чӣ нависанд дар кор, менависед мигратсиони наметиҳанд, тамом. ягон мушкилӣ надорад, не ки ҳам хеле шуда. алло, салому алейкум, ака. ва алейкум ассалом. Ака, як дар ҳамин вадварени вадварени караган мақсад то 31 бояд буд мешавад. Амира мешавад ки ягон чӣ кунем да продолжение кунем ё ки амир роҳош ҳастанд, ака? Нафаҳмидам 31 чӣ буд мешавад? Вадварени не видварени. Вадварени караган. Видварени штраф караган, штрафоша сулиде. Кай буд ин кор? 6 рӯз, 7 рӯз мешавад.
ҳамин рӯз 7-ум рӯз шуд. ҳозир аз шумо пештар як одам занг задагӣ буд. Дар ҳамин бора шумо будед ё рафиқи шумо буд? برادر من زنگ زد من مثلا خیلی چیزا هست یا چش ва я просто жалоб карда روغشکی مقصود жалоб карда мешавад. ҳамун жалобкатӣ как минимум камтар ягон шояд ки ҳамун жалобкатӣ ним сол гардед. Шояд ки ҳамун жалобкатӣ мисол 1 моҳ гардед. 1 моҳи дига гардед. ва я абжаловат карда мешавад. Чизе ки ҳаст абжаловат карда мешавад. Сурокаш буд нашуда абжаловат карда мешавад. худи шумо буд варени кардан ягон хи ҳуҷҷат надоштед? حجت مکتوب رایش رجیستراسی هم تموم شده بود بعد اون 3 روز بعد داشت Регистратсиятон кай тамом шуда буд? 3 روز گذشته تموم شده بود 3 روز گذشته مامورات اهمیت ندادن вай насиб бошад агар мисол абжаловат мекунем регистратсия аз ин пеш будагӣ регистратсиятон кай тамом шуда буд? мешави 3 ماه پیش بود اوش تموم شد بعد یهو قبلی رجیستراسی کردم شام تموم شد 3 روزش گذشت хай иншалло жалоб мекунем бародарҷон. ман ба шумо пас аз эфир ҷавоб медиҳам. як кас ним каси дига ҷавоб диҳам. намин ним соат 35 минут дар эфир мешам. ҳозир ягон 5 минут 10 минути дига насиб карда бошад ба шумо занг мезанам неки бо суҳбат мекунем кади шумо. معلش آقا معلش باشد. سلامت باشید. бародарон агар WhatsApp пропушини нишон дода истодааст. чандта пропушини агар WhatsApp занг зада нашавад, агар шумо ба телефон ҳам хеле телефон занг занед, ҳам WhatsApp гирон кардагӣ ҳастам, ҳам телефона гирон кардагӣ ҳастам. ман намедонам чӣ ба хеле пропушини нишон дода истодааст. шояд ки мисол ман гашта баъзе одамро занг мезанам, ҳатто телефонро намебардоранд. воскресатине хеле аломати савол дорад интернети ман. барои ҳамин чунин аст. суолҳо бошад бародарон, марҳамат занг занед ва суолҳои шумо ман ҷавоб медиҳам, зеро ки ҳамавақт ман ҷавоб гуфта наметавонам. бисёри шумо занг мезанед, ман дар эфир нестам. мо ё телефони ман куштагӣ аст, барои чӣ ки агар ман номерои шахсии худамро монам вай бе ҳаминам ҳамун номерои манам кадоме тақсим кардагӣ аст дига ба телефон мечӯшад аз занг задена. ва ҳамавақт ман дар безгӯшти ман мехоҳам ҳамин як рӯзи муайян бошад, мардум дарояд ва саволҳои худ ҷавоб бигирад. хай чунин бошад, худо насиб карда бошад, боз дар алоқа мешавем. ҳамин бародар охир шумо дар экран менависед як чиз пурсам гуфта, хай ба ҳамин саволи шумо ҷавоб медиҳем. иншаллоҳ суҳбатро анҷом мерасонем. бахтовар бурад як чиз пурсам. мегӯянд ки қонуни нав баромадае ки барои нос хапан 5000 то 10000 штраф, 15 шабонарӯз маҳкам мекунанд. ҳамин гап рост бошад? бародар, ҳамин носро манъ кардагӣ ҳастанд дар ҳудуди Русия. метавонанд ҳатто депортатсияам кунанд шуморо. шумо наворро дида бошед, шояд ки наворро дида бошед, мисол ҳозир намекунанд, ҳозир мумкин нест носфурӯшӣ як ин маводи қариб ки гӯем маводи мухаддири нашъадор қариб ки ҳисоб меравад кардан. бисёр хуб шуд да, ҳамин як зият бисёр хуб шуд. ҳам мисол тозагии шумо риоя мекунед, ҳам мисол ба зиндагии бачии худатон як маблағи худатонро ҳамчунин нос кашидан як бечори гадобатед хубтар аст. яхел одамо ҳамон қадар носе мекашанд ки даздашон шишта намешавад. нос штраф дорад.
вале штрафҳои калон дорад. Барои ҳамон нос накашед, носкашу эҳтиёт шавед, ҳатто подстава ҳам шуда метавонад ҳозир. Ҳамхеле як навор биромад, ҳамхеле подстава мегӯяд, ки ман носка харида истодам, гирифтам бурдам. Алло. Лабай. Салом алейкум акаҷон. Ва алейкум ассалом. Ака бахтиёр савол доштам. Боша. Ман ҳамин ҳозир худам ҳамин Москвада документ кардисам, асад паспорт кардисам. Оилам дар Тоҷикистон, оилам ҷудо шудагимам. Ана ҳозир ваё паспорти загран кардистиям. ҳамуҷа ман бояд гав занам, ки мисол ман оилам ҷудо шудагӣ паспорти загранда, мисол чӣ мешуда бошам ҷа? Ман саволи шумо нафаҳмидам. Оила ҷудо шудагӣ причём тут паспорти загран? Ягон чӣ наметунам, масалан овардани шумо ваё паспорт загран кардисам, оилам қатъи фарзандро оварданиём. Хеле гапҳо нест. Охи шумо ба оилатон якта согласия метаҳед, оилатон гирифта омадан мегиранд фарзандҳои шуморо. Ҳозир ман просто айҷа закс кардагим, масалан закс ҷудо шудагӣ метавонам омада ваё? Охи аз закс ҷудо нашуда бошедам метавонанд омада? Просто мақсад бачам ба фамилияи худам гузаштага, оила мақсад ба фамилияи худчон аёди фақат. Ҳеҷ гапе надорад дар ин бора, ҳеҷ гапе нест. Ва як савол дига акаҷон, ҳозир фарзанда мақсад зода гузаштагиай, худ мақсад безода, агар вақти ман документ карданда мақсад паспорт алиш мекунам? Не, ҳамун зода ҳам мешавад. Дар он зода дар метрикаш нависагӣ аст, ки падараш номи фамилияи шумо чӣ? Мақсад Аҳмад Салимов мешавад. Номи Салимов. Ҳичи нест. Айвай ҳозир шудагия бача мақсад Салимзода шудагия. Ҳеҷ гапе нест. Дар он метрикаш омадагӣ аст, ки охи дар падараш Салимов. Тамом. Акаҷон раҳмати калон барои корат. Майнаш хоб. Хоб. Дӯстони азиз, зода ён, зода, пур ки ин мисол пасояндои тоҷикӣ ҳаст, ягон ҳичи мушкилӣ надорад. Дар ин ҷо ягон мушкилӣ нест. Шумо зода мекунед, вай мекунед, чизе ки мекунед, ҳамун муҳими он аст, ки ҳамун фамилияи шумо мисол Солиев дар ҳамун метрискаи вай, ҳамун шаҳодатномаи таваллуди вай Солиев гузаштагӣ бошад. Падари ӯ Солиев ё модари ӯ Солиева. Ягон ҳеҷ гапе нест дар ин ҷо. Зода аст, пур аст, нишопур мемонанд фамилияҳо, ин аст, он аст, ҳеҷ гапе нест. Барои ҳамун яхе одамо бисёр аз гузаштагони худ ор мекунанд, ки инҷа ва гражданство карда намешавад. Ин гап аслан асос надорад. Алло. Лабай. Лабай гап занед. Салом алейкум акай бахтовар. Ҷомая. Хуб ҳастед? Созӣ? Дар промои эфиро? Бале. Амия чӣ шунавидем, ҳамин гап рост қонуни нав мебурад, меган мақсад аку бахшиш дар ин эфир аку чӣ меган носкаша чия? Меган ҳамин носхалта қати қапам штраф дорам. Спокойно мекунам, дорам бародар. Бародар спокойно. Ин хеле шуд ин гапа. Меган штраф дора 5 то 10 ҳазор 15 шабона рӯз маҳкам мекунам. Аку ина ман ба муфассалтар ба шумо гуфта мегузарам дар ин бора, не ки дар ҳақиқат штраф дорад. Не, хел гуфтан, ман гуфтам як кани пурса ҳамин савола аз шумо ҷавоб гирам. Эҳтиёт шавед, ҳозир подстава носкати ҳам карда метавонад. Кини ман намекашам, я ҳамраҳам пурсид изофа бисёр мекашам. хуб. ҳамин мигрантҳо дар ин барои мигрантҳо ҳам носам, ҳамун сигаретам манъ кунам, ҳар дуи ҳаминоя манъ кунам, ман бисёр хурсанд мешавам. ҳеҷ гапе нест. хуб мешавад. Акуд вай одам занг задан гира, ҳеҷ гапе нест. Ман вай одама намебинам, ман ӯ номероша сахаранид карда ягон милиса дам кашай гуфта. Савола давайте мумкин набуда. Айпанз гуфтан то да штраф дошта ба 15 шабона рӯз мегам маҳкам мекунам. Эҳтиёт шавед, ҳамин ҷугӯҳои носфурӯш ҳам кати эҳтиёт шавед, яке ред мебурон, ҳамун ҷугӯҳоя нигоҳ карда меистанд, носа мегиред, шумо аусу шумо як қапидан мегиранд.
ҷӯбӣ ҳам айхуд шо мешавад. فهمم фаҳмиде? فهمم боша саломат. майли хуб раҳмат ака. хайр бародаро, агар ягон саволои дига бошад нависед, занг занед. Агар набошад, агар имрӯз хотима мебахшем дар бораи қонунҳои нав, хусусан барои носкашо, худо насиб карда бошад, агар ман ба шумо як наворе карда мепартоям кадом қонун чӣ қадар чӣ мешавад ҷарима дорад ва чӣ қадар метавонанд ки ҳабс кунанд шуморо ва ин ҷарима боиси чӣ корҳо шуда метавонад. Як бори дига ман як навора ки хурда карда мегузарам, зеро ки рӯзи мегӯям ки рӯзи 31 шояд ки ман эфир накунам, зеро ки ҳама ба ҳамон гуфти ҳамон турко ки байрами худ катӣ мегарданд, байрам отмечат мекунанд. Баъд бачаҳо ҳар сол ҳамин пеш аз соли нав бисёр рейдҳои сахт мегузарад. ман аз шумо хоҳиш мекунам ки ба ҳамагон бирасонед то ки рӯзи 31 одамое ки дар Москав ҳастанд ба ҳамон майдони сурх, ҳамон Красная площадь нараванд. фаҳмидед? соли гузашта бисёр проблемаҳо шуда буд барои тоҷикон. қапидан ҳамон рӯзи ҳамон ҷашни соли нава онҳо дар пушти панҷара гузарондагӣ ҳастанд. ҳар сол ҳам хеле шуданаш мумкин аст, имсол ҳам шуданаш мумкин аст. ҳамон ҷоҳо нагардед, зеро ки бисёр басту аласту ҷинояти зиёде мешавад. худо накарда ба сари ягонтаи шумо ягонташон ягон ҷиноятро бор кунад. вақти пулкоркунӣ, вақти ҳам хеле чизошон мешавад, мисол як баҳона мешавад, мегиранд ягон документатон худатон намедонед ки мисол дар база ҳаст нест, мегиранд штраф мекунанд. алло. салому алейкум ака, вақтова. ва алейкум ассалом. ака як савол дошти, мефаҳмондед? бошад. ака хабаре ки мо ҳамин дар шаҳри тенҷа ҳасту ва яка РВТ гирифта ки ҳозир яку виднажити сӯ еспурдаги ҳозир ин зақспарташ тоби фамилии яъни шавҳарашо бояд мегузарам гуфта инҷо мондаги аста. ҳамина чӣ хеле кунем ки ҳамин виднажити сӯ далелшани документошони супурданаш кардон. ҳозир ин фамилии худашам истодааст. фамилия ҳамин ман гапи шуморо нафаҳмидам. фамилии худаш ба истодааст, виднажитиса кардани аст, виднажитиса пеш аз карданаш ба фамилияи шавҳараш гузарад ё чӣ хел? не ака гӯш кунед, яъни вақте ин сои шуд ин шавҳар биназар омад, ҳамон зақспарташ менависад ки таҷи фамилии худа бинависӣ ё ки фамилии ин шавҳара буда. ӯ нависад ки фамилии шавҳараша покисмон буда камчини яъне нисфи документош ҳозир ба фамилияи кӯҳна, нисфаш ба фамилияи нав, правильно? ҳамаша як хел мекунад, номи шаҳвараш мегузарад, баъд чӣ мекунад? ба ҳуҷҷат зақспарташ ҳисоби фамилия ми маҳкамхонаги буд, бояд шуданаш ака фамилии худашани истодагӣ, фамилия ми худаш ки РВТ гирифт, аку баъд видеожитиро ку супурданаш ака хай шавҳараш супурд. ҳозир ин супурдагӣ не амон илоҷаш бошад не. ҳозир нигоҳ кунед, ҳамон паспорти худаш ки супурад, фаҳмидед? вақте ки тоҷикистон мерад фамилияшро иваз мекунад ё дар ин ҷо иваз мекунад фамилияшро, ва аз дига як справка мебарад, иваз карда метавонад, ҳамон ВНЖ бошад, РВП бошад, ягон проблема нест дар ин ҷо. ҳозир инсон ҳаминҷа бо фамилии ваясто дашти метавонад инсон шавҳараст, мисол нигоҳ кунед, вай дар тоҷикистон загс кардагӣ аст, правильно? инҷа фамилияи худаш ки дар ондагӣ аст, албатта ҳам бо фамилияи худаш дарчи рафтан мегирад. то тоҷикистон рафта ҳама ҳуҷҷатоша дигар накунад. агар фаҳмидед? фаҳмо фамилии бояд ки гузаштааш ака гӯйдан тоби шавҳараш вай ҳамун бояд ки вақте ки ба фамилияи шавҳараш мегузашт, бояд ки ҳамун вақт алиш мекард, на ин ки меомад ба ҳазур меистоду баъд мекард.
فامیل فهمیدم هیچ گام نمیرد فامیلش علیش میکنه در همونجا رجیستراسیون میکنن که از همین وقت علیش کرده شده رفته میبیاد علیش میکنه در اینجا حجت گذاری میکنه اونجا اصلا گوش میده این RBP چی میشه هیچی نمیشه آخه میبیاد از دیگه RBP نو زده میتونم وینجی هم با تواند اگر با وینجی سپورد آخه این یگان وای نمیشه یگان هیچ گپی نیست در اینجا فهمو جام نیا که جو رحمان معلش خدا بستون خوب رحمان عجیب از در تاجیکستان گرفتم فامیلی نیمش دیگر کردن نیمی دیگهش دیگر کردن یا عجیب کارو میکنه برادرم همین بازنگی برادر 57 47 یا خواهر اپا زنگ زنید بازنگتون جواب دادن نتونستم از نو زنگ زنید من با سوالای شما جواب میدم برای همه با رسونید برادران روز 30 روز 31 январ بهتر و خوبترش در خانه بشینید همون آدمایی که همون عید رو جشن میگیرن همون آدما هم در خانه میشتن بسیار خوب بود بسیار بچه‌ها میرن مست میشن دیوانگی میکنن عروس بازی میکنن هم خیلی کارا عاقبت همین کارا با وای آورده میرسونن الو بله سلام علیکم و علیکم السلام اکا سوزی خوبی تشکر اکا یه چیز افتون نشد یا ایراپورت خیر ولی اشتراک دارم اگر ما برم افتاد میگردونن ما برادر عزیز با سایت FSP در آمده چی کنید پروریکه کنید خود رو اگر اونجا با اشترافتون بروید اگر البته میگرونن بعد یک چیزی دیگر را بگم که همه بچه های نطفه شده داخل دوره روزی میکپان میتونم افتاد براشون هم میتونم تاکشتو کارتی راشتاشون بگیرم نگاه کنید برادر کفتن هست اسموتر است هست دستموتر است فهمیدید هست اینو هست که اینو فرق میکند با یکدیگرش و یا حق کسی شما یک کفتن ندارن برای که اونجا یک تصبوکی مفتد بستان چی چیزی داریم ببرورینگو وقتی برواردینگو خالته نوز پسی خالته نوز من بروماش کنم خیلی پروتکل مونکن پروتکل خالته نوز شو نمیگیرم مسورکا میپرتونم پروتکل میکنن صورت میگیرم هم خیلی مقصد که ای ماسکا زدنشون نوکی مقصد ماسکا نداریم هم خیلی زدنشون اینم سریع کمال خود زنده باشه که وقت کنم بگیرم مالش باشه همین پرابلم ماسکای ما هم بسیار یک پرابلم جدی است برای چی که اهمیت همین بسیاری مهاجرای میقپن در همین ماسکا کردن همون خوب به همین سری ماسکا اخرین در همین تای فوکتون گیره گردید همین کم طرف بالا میکنه تمام همون آدمای دختر را بینید اگر کم طرف بالا کنید گذارید خصوصا در پیش مسجدها در پیش بازارها همون جایی که طلب‌های کلان است بهانه بسیار میشود اون ماسکتون را بالا کنید و گذارید روید برادران عزیز خواهران گرامی باقی در امان خدا باشید خود و نزدیکان خود را احتیاط کنید یگان سوالها شد خدا نصیب کرده باشد کوشش میکنم که در یک هفته نیم ساعتی هم باشد روز دوشنبه جمعه در خدمت شما باشم زنگ زنید وقتای افیر فقط زنگ زنید ننویسید ما هم واتساپ رو گرام کرده میمونم هم چی رو هم واتساپ رو گرام میکنم هم تلفن رو از تمام گوشه دنیا میتوانید که با من در علاقه باشید خدا هر یکی شما رو حفظ کند و در امانش نگهدار باشد خدا حافظ